салом дӯстон, дар ин замони нотинҷӣ бояд худиҳоро танҳо нагзошт. Ливерпул ҳам чунин мекунад. Ҳолати кунунии ниҳоятгари даста Наби Кейтаро метавон ҳамин тавр фаҳмонд. Наби барои баргузор кардани бозии марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон бар зидди Марокко озими кишвараш Гвинея шуд. Дар ин кишвар таҳоллоти ҳарбӣ ба вуқӯъ пайваст. Ҳамаи парвозҳо манъ шуданд. Аз ҳамин лиҳоз нимҳиёатгари Ливерпул дар кишвараш монд. Таври намояндаи Ливерпул ишора кард: мо пайваста бо роҳбарияти тими миллии Гвинея дар иртибот қарор дорем. Хушбахтона ҳолати Кейта хуб буда, ӯ соқу саломат мебошад. Маълум аст ки вазъият дар Гвинея муташанниҷ аст. Мо тамоми талошро ба хотири он хоҳем кард ки футболбози худро ба Ливерпул баргардонем. Ба умеди он ки дар дунё сулҳу осоиштагӣ ҳукмфармо мегардад, мо мегузарем ба пешниҳоди хабарҳои асосӣ. ҳоло ки футболи даставӣ дар танаффус аст, моро дар ҳама қитъаҳои ҷаҳон бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 интизор аст. Рақобатҳо хело шавқоваранд ва барои ҷолибтар шудани тамошои онҳо дӯсторамон аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дароед регистратсия кунед ва дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ ба даст доред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар равзанаи трансферии гузашта ҳамагон интизор ва бовар доштанд ки дастаи Манчестер Юнайтед баъд аз харидани Варан ва Санчо як футболбози дигар дар маркази майдон мехарад. Воқеият бошад чунин шуд ки МЮ Криштиану Роналдоро баргардонд. Даста дар ҳақиқат ба нимҳиёатгари дифоӣ ниёз дорад. Мавсими гузашта ин яке аз мушкилиҳои асосии манчестериҳо маҳз ҳамин мавқеи майдон гуфта мешуд. Акнун умед ба бозии ҳуҷумкор аст. Ин танҳо барои мавсими ҷорӣ. Тобистони соли 2022 манчестериҳо мехоҳанд нимҳиёатгари мунтахаби Англия ва дастаи Вестхэм Деклан Райсро бихаранд. Шаҳрномаи ӯ бо дастаи шаҳри Лондон соли 2024 ба анҷом мерасад. Айни ҳол нархи ӯ 80 миллион гуфта мешавад. Манчестер Юнайтед омодааст ин қадар маблағро пардохт кунад. Қаблан Лемпард орзуи харидани Деклан Райсро мекард. Ӯ мақсад дошт ки футболбози мазкурро дар Челси истифода барад. Бо сабабҳои маълум ин нақшаҳои Лемпард дар амал татбиқ нашуданд. Соли 2022 Погба ҳам нияти аз Манчестер рафтанро дорад. Барои ҳамин манчестериҳо дар ҷустуҷӯи ниҳоятгари нав мебошанд, то ин мавқеъ холӣ намонад. Реал Мадрид оҳиста баъзе ветеранҳои худро аз даста ҷавоб дода нест. Чанд сол боз Перес нақша дорад ки дар Мадрид наслҳоро иваз кунад. Овардани Йович, Винисиус, Родриго ва дигар ҷавонон ба Реал маҳз ҳамин сабабро дошт. Имсол Камавинга ба ҳайати мадридиҳо пайваст. Шаҳрномаи баъзе аз футболбозони Реал тобистони соли оянда ба анҷом мерасад. Гарит Бейл, Иско, Марсело ва Лука Модрич аз зумраи онҳоянд. Бо эҳтимоли зиёд Бейл, Марсело ва Иско ба ҳайси агенти озод аз Реал мераванд. Бил кайҳо собит кард ки барои ӯ дар навбати аввал Уэлс, баъдан гол ва танҳо пас аз он дар навбати сеюм Мадрид меистад. Иско бозингари умедбахш боқӣ монд. Чунон менамояд ки потенсиали бузурги Иско ки ҳамагон мегуфтанд ҳамин қадар буд. Марселоро метавон яке аз легендаҳои Реал ном бурд. Солҳои тӯлонӣ дар канори чапи мадридиҳо бозии сифатан баландро кафолат медод. Вақти рафтани ӯ ҳам фаро расидааст. Ин мавсим барояш дар сафи мадридиҳо охирин хоҳад буд. Реал бо ин се футболбоз шартномаро имзо нахоҳад кард, аммо Лука Модрич метавонад дар Реал чанд соли дигар бозӣ кунад. Мухлисон ва коршиносон бовар бар он доранд ки Реал Мадрид бо нимҳиёатгари хорватӣ шартномаи навро ба имзо мерасонад. То ҳол ҷойгузини арзанда барои ӯ пайдо нашудааст. Баргаштани Криштиану Роналдо ба сафи Манчестер Юнайтед аксариятро шоду масрур гардонд, аммо дар баробари ин нафароне пайдо шуданд ки аз ин камбек норозиянд, чунки ба карьераи онҳо таъсири бевосита мерасонад. Яке аз чунин нафарон нимҳиёатгари нидерландии манчестериҳои сурх Дони Ван де Бек мебошад. Гарчанде худи Дони рӯшод ин чизро ишора намекунад, агенташ Гвидо Алберс дар ин бора ибрози андеша карда чунин гуфтааст: Роналдо ба МЮ гузариш кард. Барои мо ин хабари бад аст. Криштиану дар ҳайати асосӣ бозӣ хоҳад кард. Ин маънои онро дорад ки як нимҳиёатгари дигар ба қисмати марказии майдон хоҳад омад. Дар натиҷа Погба ки аслан дар канори чапи нимҳимоя буд, мавқеаш тағйир меёбад. Мо бо Сулшер суҳбат кардем. Ташаббусро ба дасти худ гирифта ба Дони дастаи нав меҷустем. Ӯ метавонист шомили Эвертон шавад. Гуфтушунидҳо бо ин даста оғоз шуданд, аммо чанд соат пеш аз маҳкам шудани равзанаи трансферӣ Сулшер занг зада гуфт ки ин трансфер номумкин аст ва Дони бояд Погба ба машқҳо ҳозир шавад. Мо ба Сулшер фаҳмондем ки Ван де Бек бозингари мусобиқаҳои дуюмдараҷа аз қабили ҷоми Лига, ҷоми Англия нест. Ӯ ба Албиони Туманпеш барои бозӣ кардан дар АПЛ омад. Имсол бояд ба Дони вақти бештари бозӣ ҷудо шавад. Тобистон ӯ танҳо 7 рӯз истироҳат кард. Дигар вақтҳо ба машқу тамринҳо машғул буд. Дони барои мавсим ба пуррагӣ омода аст, гуфт агенти бозингар.
нимҳиматгари 24 сола яке аз судобозони беҳтарини Аякс дар соли 2019 буд. То даври нимниҳоии Лигаи Чемпионон баромадани Аякс боиси он шуд ки аксари беҳтаринҳои ин дастанро абарқудратҳо гирифтанд. Долиро Манчестер Юнайтед харид, вале Ван де Бек мавқеи худро дар Манчестер пайдо карда натавонист. суоле ба миён меояд ки МЮ барои чӣ пул харҷ карда нимҳиматгаре ки яке аз беҳтаринҳо гуфта мешуд истифода карда наметавонад. Ин боз як ҷиҳати заифи Сулшер аст ки дар ин фурсат фосила мавқеи муайянеро барои Ван де Бек пайдо насохт. Дар се бозии аввали АПЛ дар мавсими кунунӣ Дони дар ҳайати захиравӣ монд ва ягон дақиқаро дар майдони футбол сипарӣ накард. Ба ин ҳам Роналдо гунаҳгор аст ки ҳанӯз ба даста пайваст нашуда буд. Ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.